23 декабр низоми пардохти Western Union низ ба маркази миллии процессинги интиқоли маблағҳо пайваст шуд. Айни замон интиқоли маблағҳо тариқи се низоми пардохти Contact Unistream ва Western Union ба роҳ монда шудааст. баъди таъсиси маркази миллии процессинги бо мақсади бемушкилӣ сурат гирифтани интиқоли маблағҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат давомнокии рӯзи кории марказҳои хизматрасонии бонкӣ дароз карда шуд. акнун як муддати муайян марказҳои хизматрасонии бонкӣ то соати 19 фаъолият мекунанд. маълумоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. низоми пардохти Western Union ҳам ба маркази миллии процессинги интиқоли маблағҳо пайваст шуд. акнун интиқоли маблағҳо бе кушодани суратҳисоб тавассути се низоми пардохти Unistream, Contact ва Western Union имконпазир аст. ин низомҳои пардохтӣ дар самти интиқоли саривақтии маблағҳо бо ташкилотҳои қарзии мамлакат ҳамкориро ба роҳ монданд. бояд қайд кард ки айни замон ба маркази миллии процессинги низомҳои пардохтии Unistream ва Contact пайваст шуданд ва хушбахтона аз 23 декабр инчунин низоми пардохтии байналмилалии Western Union низ ба маркази процессинги миллии интиқоли маблағҳо ҳамроҳ шуда хизматрасонии интиқоли маблағҳоро ба муштариён пешниҳод карда истоданд. дар ин ҷо қайд кардан лозим аст ки тарифҳои хизматрасоние ки барои интиқол додани маблағҳо муайян карда шуданд аз 199% то 2%ро ташкил медиҳад ва ҳаҷми фоизи хизматрасонӣ вобастагӣ дорад аз маблағи интиқол ва роҳҳое ки тавассути он ин интиқолҳо анҷом дода мешаванд. имрӯз якчанд роҳҳои интиқоли маблағҳо вуҷуд доранд. интиқоли маблағ тавассути низомҳои пардохтӣ ки аз ин пеш ба мардум маълум буданд ҳамин хел роҳандозӣ карда шудаанд. яке аз роҳҳои дигаре ки имрӯз аз он истифода мебаранд ва имконияти истифодабарӣ аз ин роҳҳо ҳаст, ин интиқоли маблағҳо аз кортҳои пардохтӣ ва кортҳои пардохтии дигар мебошад. дар ин маврид хизматрасонии кортҳои пардохтӣ яке аз роҳҳои интиқоли маблағҳо тавассути кортҳои пардохтӣ ба корти пардохтии дигар ин хизматрасонии Сбербанк онлайн мебошад ки бо як қатор ташкилотҳои қарзии ватанӣ шартнома бастанд ва имрӯз имконияти аз фарз кардем аз Федератсияи Русия интиқол додани маблағҳоро ба кортҳои пардохтии ҷумҳурӣ дорандагони кортҳои пардохтӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд имконият фароҳам овардааст. бо мақсади ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон санаҳои 24 ва 25 декабр имконияти бозхон кардан ва баргардонидани маблағҳои интиқолие ки тавассути низоми пардохтии Золотая корона аз ин пеш интиқол дода шуда буданд шароит фароҳам оварда шудааст. яъне дар ин рӯзҳо шаҳрвандон метавонанд ки ба ташкилотҳои қарзӣ муроҷиат намоянд ва маблағҳои худро ки барои интиқол ба тавассути Золотая корона пешниҳод карда буданд онро бозхонд намоянд ё ки баргардонанд. инчунин ҳолат дар Федератсияи Русия низ фароҳам оварда шудааст. яъне шаҳрвандоне ки берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд онҳо ба шабакаҳои хизматрасонии Золотая корона ва нуқтаи хизматрасонии Золотая корона муроҷиат намоянд ва маблағҳое ки барои интиқол пешниҳод карда буданд онҳоро бозхонд яъне бозпас гиранд. бо мақсади бемушкил сурат гирифтани амалиёти интиқоли маблағҳо шурӯъ аз 11 декабри соли 2019 давомнокии рӯзи кории марказҳои хизматрасонии бонкӣ дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ дароз карда шуд. акнун марказҳои хизматрасонии бонкӣ то соати 19 фаъолият мекунанд. дар ин баробар дар баъзе аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат хазинаҳои шабонарӯзӣ ба аҳолии хизмати гуногуни бонкӣ мерасонанд ки интиқоли маблағҳо аз ҷумлаи хизматрасонии онҳо ба ҳисоб меравад. аз ҷумла дар шаҳри Душанбе 4 маркази хизматрасонии шабонарӯзии бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк фаъолият доранд ки дар онҳо иҷрои амалиёти асъорӣ, интиқоли маблағҳо, қабули ҳаққи хизматрасониҳои коммуналӣ ва пардохти нафақа ва ғайра бемушкил сурат гирифта банкомат ва пост терминалҳо 24 соат фаъоланд. бисёр хурсанд гардидем, шод гардидем ки имрӯз дар шаҳри Душанбе нуқтаҳои хизматрасонии бонкӣ шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд ва мо метавонем баъд аз кор дар вақти ба мо муносиб яъне ки баъд аз соати 17 омада ҳаққи пули об барқи дига намуд хизматрасониро пардохт кунем.
ёдовар мешавем ки бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар робита ба солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар маҷмӯъ фаъолияти 12 адад хазинаҳои шабонарӯзии худро дар шаҳрҳои душанбе, ҳисор, исфара, хуҷанд, бохтар, кӯлоб, хорух ва ноҳияи варзоб ки 24 соат ба аҳолӣ ва сайёҳон хизмати гуногуни бонкӣ мерасонанд тақвият бахшидааст. дар марказҳои хизматрасонии шабонарӯзии амонатбонк дар баробари пардохти хизматҳои коммуналӣ мо боз амалиётҳои интиқолиро ба анҷом мерасонем. имрӯз аз федератсияи русия барои ман пул фиристодам. ман омада аз амонатбонк дастрас намуда истодам бе ягон мушкиле. кошносони масъалаҳои иқтисодӣ мегӯянд фаъолияти хазинаҳои шабонарӯзӣ ҳам ба фоидаи бонкҳо ва ҳам ба манфиати мизоҷон хоҳад буд. тавре таъкид гардид хазинаҳои шабонарӯзӣ асосан бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид ба мизоҷон, сари вақт гирифтани маблағҳои интиқолӣ ва истифодаи хизматрасониҳои дигари бонкӣ таъсис дода шудааст.